дар минтақаи озоди иқтисодии суғд дар умум 30 субъект ба қайд гирифта шудааст ки аз ин шумора 18 адади он ба фаъолияти истеҳсолӣ, сохтмонӣ ва хизматрасонӣ машғул аст. Дар ин бора роҳбари минтақаи озоди иқтисодии суғд Илёсиддин Камолиддинзода ҳангоми нишасти матбуотӣ ба рӯзноманигорон иттилоъ дод. Ӯ таъкид кард ки 12 корхонаи боқимонда давоми чанд соли охир аст ки умуман фаъолият намекунад. Бино ба иттилои роҳбари минтақа, сабаби фаъолият набурдани аксари корхонаҳо ин муфлисшавӣ ва ба буҳрони иқтисодӣ рӯбарӯ шудани онҳо мебошад. Қайд гардид ки дар давраи ҳисоботи маҷмӯи маҳсулоти саноатӣ дар минтақаи озоди иқтисодии суғд 176,3 миллион сомониро ташкил намуд ки ин нишон дод дар муқоиса ба ҳамин давраи соли гузашта 55,4 миллион сомонӣ ё худ 45% зиёд мебошад. Бозори фурӯши маҳсулоти субъектҳои минтақа ба ғайр аз Ҷумҳурии Тоҷикистон ба дигар кишварҳо аз қабили Қазоқистон, Қирғизистон, Ӯзбекистон, Олмон, Ироқ, Туркманистон ва Туркия низ содирот карда мешаванд. Давоми 6 моҳи аввали соли равон бошад, сармоягузорӣ асосан аз ҷониби 5 корхона таъмин гардидааст ки инҳо ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдудӣ Оҳанкор, Азия Политекс, Донаи Алмос, Покзарф ва Хуҷанд Пласт мебошанд. Turco, Canada, Canada Fati, Afghanistan, Donaи Алмос, ҷамъияти саҳомии кушодаи Ариана Метал Пласт дар ҳудуди минтақаи озоди иқтисодии суғд фаъолият мекунад. Корхона асосан ба истеҳсоли маҳсулоти кӯдакона машғул аст. Кормандони коргоҳ бештар дучархаҳои бачагона, аробачаи кӯдакона, хадунок ва самокат истеҳсол мекунанд. Бештари кормандон занону духтарон мебошанд. Маҳсулоти тайёр бошад ба ҷуз аз дохили кишвар инчунин ба давлатҳои хориҷа низ ба монанди Ӯзбекистон, Қирғизистон ва Қазоқистон содирот карда мешавад. Корхона соли 2018 октябр бо иштироки бевоситаи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон асосиёи сулҳмаҳдад Эмомали Раҳмон истиҳқоқ гаштааст. Дар корхона асосан 80 фоизи коргирон занҳоро ташкил мекунанд. Айни ҳол зиёда аз 130 нафар дар корхона кор карда бо музди маоши хуб таъмин мебошанд. намояндагони васоити ахбори омма дар доираи нишасти матбуотӣ бо фаъолияти чанде аз корхонаҳои истеҳсолии минтақаи озоди иқтисодии суғд шинос шуданд. Иттилоъ дода шуд ки то охири соли ҷорӣ дар минтақа боз 4 корхонаи нав ба фаъолият оғоз хоҳад кард. Муниса Атаева, Абдуҳамид Ваҳобов, Азия.